бозии марказии даври ҳафтуми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ ин дидори ду рақиби азалии дастаҳои Истиқлоли Душанбе ва Хуҷанди Хуҷанд маҳсуб мешуд. ёдовар мешавем ки як ҳафта қабл ин ду даста барои дарёфти суперҷоми Тоҷикистон байни ҳам сабқат намуда буданд ки дар он ҷо Истиқлол бо як голи беҷавоб ба ғалаба даст ёфт. дар дақиқаи 26-уми майдондорӣ футболбози дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев тӯбро вориди тури дарвозаи соҳибони майдон сохта, баъди ин васила меҳмонон бартариро ба даст гирифтанд. талоши муборизаҳои соҳибони майдон дар қисмати аввали вохӯрӣ барои баробар кардани ҳисоб натиҷа надод. дар нимаи дуюми дидор билохира ба ҳамлагари марказии тими Истиқлол ва мунтахаби кишвар Манучер Ҷалилов имкон даст дод ки голи ҷавобиро бизанад ва Истиқлолро аз нокомӣ раҳо бахшад. ёдовар мешавем ки дастаи Истиқлол баъд аз иштирок дар вохӯриҳои гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё дар чемпионати Тоҷикистон дуюмин дидори худро анҷом дод ва ҳар ду вохӯрӣ бо натиҷаи мусовӣ ҷамъбаст шуданд. дар бозии аввал Истиқлол дар сафар бо Хатлон бо натиҷаи мусовӣ 1-1 рақобаташро ҷамъбаст карда буд. дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ дар майдони худ бо дастаи Истаравшани шаҳри Истаравшан андари майдони рақобат шуданд. баъди садо додани суруди миллии Тоҷикистон дастаҳо ба бозӣ шурӯъ намуда барои кушодани ҳисоби бозӣ талош варзиданд. голи ягонаи дастаи равшани шаҳри Кӯлобро ҳамлавари канории даста Ковасии Насент бо сар вориди дарвозаи рақиб намуда дастаи худро дар дақиқаи 27-уми бозӣ ба пеш баровард. дар идомаи бозӣ дастаҳо талош варзиданд ки ҳисоби бозиро тағйир диҳанд, аммо қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи равшани шаҳри Кӯлоб ба анҷом расид. дар қисмати дуюми бозӣ низ дастаи равшан чанд маротиба имкон дошт ки ҳисоби голҳои худро афзун намоянд, вале дар иҷрои зарбаи охирин ҳамлаварони даста чандон муваффақ нашуданд. сармураббии дастаи Истаравшан дар фарҷоми бозӣ чанд тағйирот ворид намуд ки футболбозони нав ба бозӣ даромада имкон доштанд ки голи ҷавобиро ба ҳадаф расонанд. дастаи равшани шаҳри Кӯлоб дар хатти ҳимоя хуб истодагарӣ намуда дар ду бозии охир тавонист ки дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ дорад. ҳамин тариқ бозии мазкур бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи соҳибони майдон равшани шаҳри Кӯлоб ба анҷом расид ва ин ғолибият ба дастаи равшан имкон дод ки мавқеи худро дар ҷои сеюми ҷадвали мусобиқот нигоҳ дорад. дар чорчӯби даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол дастаи Эсхата меҳмони тими КМВА шуд. ҳисоби бозӣ бо голи меҳмонон кушода шуд, зеро дар дақиқаи 8-уми дидор Дилшод Бозоров буд ки голе зада Эсхатаро ба пеш баровард ва нимаи аввали бозӣ бо ҳамин бартарияти меҳмонон ба анҷом расид. дар нимаи дуюми вохӯрӣ бозам Дилшод Бозоров буд ки дар дақиқаи 56-ум голе дигар зада ба номаш дублро сабт намуд. то дақиқаи 73-ми дидор ин ҳисоб бидуни тағйир боқӣ монда, дар ин дақиқа Шарафҷон Солеҳов аз дастаи КМВА голе ба самар расонида як голи меҳмононро ҷуброн кард. вале пас аз 5 дақиқаи дигар Санҷар Рихсибоев аз дастаи Эсхата аз тариқи зарбаи 11 метра дубора бартарияти меҳмононро ба ду гол расонид. ин бозӣ бидуни корти сурх ба анҷом нарасида дар дақиқаи 80-ум довари майдон Иззатулло Рӯзиев бозигари КМВА-ро аз майдон берун кард. нуқтаи ниҳоиро дар ин бозӣ боз ҳам Дилшод Бозоров гузошт ки дар дақиқаи 83-ум голи чоруми Эсхатаро ба самар расонида ба номи худ хет-трик сабт карду КМВА дар майдони худаш аз дастаи Эсхата бо ҳисоби 4-1 торумор шуд. дар дидори дигари ҳамин давр ҳам дастаи Хатлон дар майдони Талко Аренаи шаҳри Турсонзода меҳмони тими Регар Тадас гардид. дар ин вохӯрӣ ду ҷониб дар вақти асосии бозӣ ба задани гол даст наёфтанду ягона голи дидор дар дақиқаҳои иловашуда ба вақти асосӣ аз тариқи пеналти ба самар расид. Нуриддин Ҳамроқулов аз дастаи Хатлон зарбаи 11 метраро ба гол табдил доду ин бозӣ ҳам ба фоидаи меҳмонон ва бо бартарияти як голи Хатлон бар Регар Тадас ба анҷом расид. ҳамин тавр пас аз рақобатҳои сурат гирифта Хатлон бо 15 имтиёз дар зинаи аввали чемпионати Тоҷикистон, КМВА бо 12 ва Равшан бо 11 имтиёз дар сегонаи бартар қарор доранд.